Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ва имрӯз ман шуморо гуфтанием, ки дӯстони азиз, особенно занои хонашин, фурсати беҳтарина ай даст натиҳен. Ширкати Фаберлик ҳар яки шуморо ба кор даъват мекунад. Кор дар хона, маошош ай рӯи миллион. Хеле ки 10 боро гуфтум, аллакай занои тоҷик миллион миллион рубле ай кор дар Фаберлик гирифтагиам, хона харидан, мошин харидан ва соҳиби ҳама чӣ шидан, ай хона берун набаромада. Духтаракои азиз, ина рақамҳои Манижабону, директори ширкати Фаберлика. Ана дар одам ёфтан шуморо кӯмак мекунад, ҳамчунин ки блогера Блюда ТЖ, чӣ хеле ки медонед. Ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, касе ки мехоҳад кор кардан, марҳамат, рақамҳои Манижабонида нависед. Дар группаи Манижа анам хел розыгрышҳо меравад, чалаҳои тиллоро соҳиб мешавед, ҳам хонатонда харид мекунед ва ҳам маош мегиред. Кор беҳад осонай, ҳози методи нав қати ёд метиҳандтон ва анами хел тӯҳфаҳоро шумода тӯҳфа мекунанд. Чизе ки дар рӯи экран мебинед, ҳамаш тӯҳфае барои одамои новичок. Марҳамат, бинависед ва ҳамкорӣ кунед бо Манижа. Салому алайкум, дӯстони азиз. Чордаҳуми, чордаҳумай, 14-уми январай. Хушхабар, короче, дӯстони азиз, чира зиёд кардан, каникулая зиёд кардан, то 20-уми январ каникулай. Ана гудако дига кайф сафо карда бо мегарданд. Овоза фаҳмидесе, дар пушти хонаи мо ях яха ях. Ана раҳоз қати маша шиштем, Фармад рафт встреча, фотосессия, первый любовь шқати. Ай, хандара бобурдасе. Короче, вай мерафта Германия, аупар қати. Надеюсь, видео ма тамошо намекунад. Чи ада не, просто мода интересная, да. Ма фотосессия мирам, гуфт, последний. Гуфтем, хай, зур. Ана духтарака ки мерафта, надеюсь, ота очаш тамошо накунад. Короче, хай, ма ягон чи гапи ганда гуфтестам, просто мода интересно шида, фотосессия чи хеле мекарда бошам. Хай, бо хай рафтеста буд, ба раҳпулӣ додумша. Маша гуфтам, бутема тада метам, гуфтам. Ба Маша мегӯ, оча, пули мара мети? 100 сума гирифтам, мегӯм ки чӣ кор мекунӣ пула? Мега, ма китоб заказ кардам, 80 сомон, чашмои ма аз сарам буромад. Медонам, ма яхе не ки шумо китоб намехонда, барои чашмои ма аз сарам буромад. Ма китоба нархша медонам, мебахшӣ. Ма ҳайрон шудам, ки китоб 80 сомон дар бораи чӣ боша? Оли гуфтам, и дар бораи зоология, биология, дар бораи конституция, хафка чия ки 80 сомон заказ карда, пагаҳ меомада. Ай куҷо мегириш? Доставка душанбе да гуфт бесплатно, гуфтум ба пага мегирам. Агар имрӯз гуфт после обеда меёрам, гуфтум не, пага. Гуфтум оли мемонанд, ма намемонанд, ма бо. Берун буромадана. Хулоса, дӯстони азиз, китоб дар бораи чӣ будай, Маша? Барои пишак. Ай бораи пишак 501 совет. 80 сомон. Китобаш биёй ба мо тухм ку, э вой, болои дастархон. Хулоса, китоб дар бораи животные будай, 501 совет оиди пишак. Ку пага китобаш биёй, ба шумо да подписчикон нишон медиҳам. Чанд сада? 129 саҳифа дар бораи пишак. Ба чӣ сагша нагирифтӣ? Ака, бо бисёртар чанд ҳазор подписчик дорӣ? Намедонам. Инстаграм ха интересно нест. Инстаграм не, ютуб да чанд ҳазор? 88. Подписчику подписаться кне, ку ам кнопкара мегирем ё не? Ям айда нума ке ёрдам кунен. Шобино, ина не, ҳам и печка, ҳам и печка, ҳам фалак диде. Дадаш рафт берун. Дада. Хавли? Чӣ? Ҳавлӣ. Ҳавлӣ мега. Чӣ? Ҳавлӣ. Ҳавлӣ гуфтеста. Берун. Чара надорам. Пеш хонара кадеста. Шумо тасаввур кунед, ҳам алов, ҳам печка. Ай, хонаи зимистона ҳам хел мешавад, зур мешавад. Ти ки шинос шуданӣ? Кабиков. Бо ки? Гости ки мебия хонатон? Нарас пушока, гости хонатон ки меоя? Милана Хаметова. Хаметова, ки вай? Милана Хаметова ку овозош муброя. Муброя, овозош туда мақлая худаш? Эте. Аму мефурата? Чиҳо? Ма сердечко метуча. Сердечко, а где меои? Да туалет. Не, туалет не. Работа мекому, бамбоди. Ай, где у сердечко? Сердечко работа. Работа. Ос ты где рафта сираушу? Берем. Чико мекни? Ма похорончис, ма тухм харомбо, ва ма биёдим ба. Ту тухм надори да хонатон? Бо, мо мо тухм мехарем. Тухм мама харом. Хай. Пока бугу. Хай, папочку. Атом да регистрация кунем. Гу Фаберлика бихар. Атоми бугу, атоми. Атоми. Атоми да подписаться кунем. Атоми да подписаться. Будроген. Подписаться кунем. Атоми. Фаберлик чи? Фаберлик. Чего не? Атоми. Атоми да кор мекунем, атоми будроген. Ма атоми маравем. Шит буравен накун. Кадай раби ман бромадам, ай пай кор мерам, мегам ман қатид мерам. Ҳеҷ ҷо! Меғалти надам ки меғалти. Ман танга метим бура айрықшон ҳарчи хар. Рав шу. Танга тим айрықшон ҳарчи хар. Охи буравал. Унҷо да ҳичи нест ҳай. Мах тангача. Ҳозир хона мере, агар набиё Рав шу ма пула бигир ҳарчи бихар. Ма. Ана пула бигир рафтем. Магазин хушо мере. Биё назан мо макрӯз монде. Бура чиз бихаре, ба меоӣ. Хай рав шу нағалти ба ус нара ки ме. Аҳволи раҳи мо ҳамия. Ба ус. Хай. Чӣ биёрум та рав шу? Чӣ биёрам? Ҳеҷ фарқ. Ҳеҷ наёрум. Чӣ наёрам? Хунукай ба и даф мебарам та. Хай. Боз да берунай? Ахари. Анами аҳвол ма чӣ рафтестам? Ҳар рӯзи шанбе ма чӣ дорум? Камтар кори интернетӣ дорум. Амро кардан дар кор ҳар рӯзи шанбе во мехӯрем. Иқа-иқа кадестем, акакон бинем чӣ мешавад. Ҷона ғалтем сӯзай. Шобино як кас мара нависае ки ранги ма будай метарсиди, метарси биғалти. Хо, ма ғалт бинем, биғалти мемирам. Яха бине охе. Ина. Ҳозир соат бистакам чорай ях. Ягон майда ов нашидай. -10 ҳозир. Представляете ки омадани мада бу ях бадтар мешавад. Чӣ хеб мама натарсида дар иҷа раҳ гардам. Яха бини полни яхай. Ғалтум телефон мешикана. Парковка да чӣ карток шуд. Ҳама каса вуҷуд дорад. Короче, подписчику ма задаву хеста расидум. Ами зада почон тар наша. Это очень хорошо. Короче, медрум сразу фаромар занда иҷа як кору қативай буд кардан дар кор. Сразу ана напарникум гуфти урусо по работе. Мебинем ку чӣ гапай. Тамошобино мо майда майда ай цирк, ай цирк ба чеҷа оперка расидем. Ҳаво минусай олиам. Не ки иҷара дидем, замино қоқан иҷара тоза кардагиян. Иҷада свободно раҳ мегардӣ. Не то что ҷои мо лағжида, тарсида. Ана кадоме нависта буд, я се савола ҷавоб кунем то ҷой расидан мона. Ана сумкача Дилафрӯза айкиҷо харида, магазини Позитив. Таги седомаи пеши сомонӣ дай. 80 сомонӣ аму резиновый сумкара ҳамҷо харида будем. Бо дар бораи ролтони барсико чи халта қати будай, дар Россия арзон будай. Даҷа халта қати фақат кормай тамом. Ролтон надидам ки халтагӣ боша барои барсико. Чуршид мегзарем. Сак чуана мехаре гуфте ку инаҳа педигри 113 сум чи килош намедонам чанд сумеки. Точно и халташ 113 сум нест, птичко. Ина вискас 3 килош 177 сум. 3 кило 177 сум. Фаҳмидӣ? Қариб 2 килош 94 сум. Вот так как-то так гуфти одамо. Барои мо ролтон доштагӣ. Да, просто овша мегирем. Ов 5 литра нест, надо. Не ов. Оби маъдани хеле қаф. Газ дорав. Оби чашма. Ушамон нагане. Оби чашма. Дига, оби чашма. Кадом? О, камон. О, вообще нест, оби 5 литра мегирем. Гуфтем нест. О, майда чайда гирифтем. Да ёвар, да ҳеҷ ҷо ов нест. 4 магазин ромадем ку ов нест. Ови просто 5 литра ови хнуке. Э, ви мошин мо давҷа. Ма такси дига рафтесам шиштани. Бе ов мерем, мо се та ҳашта омадафтем.